Дадаҷон, дӯсти ман шумо гуфта будам, ҳамкори ман Карим. Хуб ҳастем. Карим падари ман. Дар бораи шумо писарам бисёр гуфтагӣ аст. Аҳа, бисёр бачаи хуб аст. Дӯст, рафиқ. Хуш омадед, акаҷон. Хуш омадед. Саломат бошед. Бе рафиқи ростгӯе кор кардан мушкил аст. Рост гӯям, зиндагӣ беёр кардан мушкил аст. Ҳамдигарро ҳурмат кунед. Здравствуйте. Это я вам звонила? Да, да. Аҳа, занг задам. Марҳамат. Садитесь. Что у вас было? Я квартиру хотела бы продать. Возьмем немножко информации о вашей недвижимости. Подскажите, пожалуйста, где находится объект? Улица Пушкина, 2. Пушкина, 2. А на каком этаже? Четвертый этаж. Чай, пожалуйста. Спасибо, спасибо. Сколько комнат? Двухкомнатная. Две комнаты. Квадратура какая? 60. С ремонтом? Частично. С мебелью? Частично. Отопление имеется? Знаете, частично. Мебахшед, ин ҳама корҳои шумо ҳам хел частично. Частично. Послушайте, мне кажется, что я вас где-то видела. Все руки оттоптали, как кибакахан. Частично. Шутник. Смотрите, мы ознакомились, взяли всю необходимую информацию. Хочу вас ознакомить с нашими услугами. А наши услуги стоят 1000 сомон. Это предоплата. А, частично. Можно я оплачу? Частично. Знаете, хорошо. Хотир шумо, майлаш. Тогда мы беремся за вашу квартиру. Вы когда готовы нам показать квартиру? Я подготовлю квартиру и вам позвоню. Все, тогда завтра мы оставим. И хочу еще вам напомнить, что мы после продажи не берем с вас процентов. Ана иша гӯш ки, буратҷон, ассалому алайкум. Мо аз шумо хоҳиш дорем, ки мусиқӣ камтар пасттар монда шавад. Ҳамин чизонам аҳамият майлаш. Баъзан вақт одамо роҳаткунӣ меянд, мумкин ки мусиқӣ нафорашона. Ана ина дар маҷлиси оянда мефаҳмонӣ ҳаморо. Хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ мебошад. Муваффақу комёб бошед. Беҳтарин хӯрокҳо аз шеф-повар миннат дорем. Дидӣ, хита чӣ гуфтиян дар инҷа? Таъриф кардесиян. Ҳамин авқотҳоро ҳар рӯз, ҳар рӯз бамаззатар кун. Хоб, буракҷон, ҳамин авқот шава, тамом, оё хучон омадан мегирам. Особая что, особенная благодарность шеф-повару с любовью. Ина дил мондиянта, дидӣ, дӯстут медоранд. Яъне ки коре кун, ки авқотҳо бозам хусутар шавад. Баъд мардума бугӯ, ки дар вақте ки мардум мешинанд, тарақу парақ кам шавад. Ай кухни мардум ки мусиқиро қабул накарданд, ай тарақу парақа тамоман қабул намекунанд. Аммо авқотҳое ки фақат гӯшт катиянку алов мекунему, дар пешон тайёр мекунем, ҳамона эҳтиёт кунем. Дар пешон кӯдакҳои майда кард, алов баландтар нахезабу. Майли? Хоб, ана инҷа бо дар бораи худ навистиям, ки шеф-повар дастонаш, шеф-повар моҳир, маззаи дастонаш олӣ. Ана инам аз пеш хушон наменависанд. Ин чизҳое ҳастае, ки ҳатман инҳоро ба берӯзи наратиш гуфтан дар кор. Ман боварӣ дорам, хирсанд мешаванд. Муратҷон, худ чанд солаӣ? 28, ака. 28. Вақти зангирӣ чӣ дорӣ? Ё я зан буги, охи. Инам ҷа як тӯй мекунем, банкети калон мекунем, хумон мешинем, мегзаронимаш. Бо хоҳӣ арӯса мерем, ай Истанбул меорем. Фарқиш чи? Инам ҷа да зиндагӣ карда мегардем. Мо ай аввал дӯст будем, дӯст мемонем. Ҳамин хел нест? Бо кӯдакҳо дар Тоҷикистон калон мешаванд, ҳамин хел мешаванд. Ҳеҷ хел Тоҷикистони мо хушрӯ, зебоай. Мардума бин, чӣ хел ба меҳру муҳаббат менависанд. Курбаналӣ, худат чанд сола? 34 додир омада ман, ака. 34? Шумо да пир шида, ака. Пир нестим, эй. Ҳоли ман сад гулм, як гулм нашкуфтай. Дуракҷони хеле нагӯ. Қурбонови? Лаба. Тезтар занг мегирад? Хай меша ҳозӣ. Берӯзи нояти чома. Ман маслиҳат мекунем. Ассалому алайкум, Берӯз Иноятович. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат ака, ҳама тинҷа гузарен ака. Иш мегузарем. Гузар, маро парои қурбон шуд. Раҳмат, раҳмат. Ина илоҳи омин. Қадам расид, бало нараса. Ҳамин дукон ҳамеша обод боша, шумо тансиҳат бошед. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар, аз он ҷумла та. Хуш омадед. Хуш омадед. Раҳмат ака. Чӣ навигарӣ? Шукр ҳама. Настроение одам аз он? Раҳмат. Кору наз рафта иста? Шукр, майда майда. Знаете, як чой. Раҳмат калон. Ма чутутия дида буромадам, наз? Рақамо дуруст. Ака кӯшиш кунем ки ҳамин байнмон ягон гап хабар нашавад. Барои ҳамин се бор ҳисоб мекунем ки нафарое ки бепул мехӯранд мераванд, ҳамонро кам кам танбеҳ метиҳем. Ам додаракам омада буд, гӯшош якта гӯшаш варам кадаги сирх. Бахшиш Берӯз Иноятович, хай як ками хел шид. Хайрият кам пешхизматҳо омаданд, гуфтанд ки додари Берӯз Иноятовича ҳагане хари варду гӯша меканд. Ая ҷиҳате ки кори нағз кардем. Ҳами ҳам хе бояд боша, ҳамон рӯйхати ҳам хеш табори ман бисёри бад шудаги. Ҳами кадомиш бепул даромад, ҳам хе гӯшоша тол дода сар додан. Мегӯм Берӯз Иноятович. Хоб. Ҳамин баъд ай кор бисёри ҳамин оилавӣ меян, ҳамон 4 кас 5 кас ҳаминҷада мешинанд. Ман мегӯм ки барои ҳамоно камтар роҳаттар бошанд, ҳамонҷада ягон диван монем, баъд ягон ширм қати маҳкам кунем ки баъзан хеле нигоҳ мекунам, ҳамин одамои ҳархела хиҷолат мекашанд. Барои ҳамин гуфтум ки ягон фикртон боша, ҳамин корро мекардем. Қурбон, дар аввали ҳамин кор ма гуфта будем ки ҳамин тарабхонаи Асаду Сайё дар ихтиёри худай. Чӣ навгонӣ карданӣ ҳастӣ барои манфиати ҳамин тарабхона? Марҳамат кардан. Майш, ин додарак наметавонад, дига гӯшоша кашидум, хафа шид, чӣ бало? Додараки худо дакун шикоят накардааст, аммо як гӯшаш ҳаҷман калон шудаю сирхай. Истанбул даёз. Истанбул рафтагиам? О, Истанбул даёз барои машқ. Дамҷа машқ карда истодааст, бояд бия рӯзои наздик. Нағзай. Варзиш гарави саломатият. Кам кам нигоҳш кунем ки ҳамин. Аввал он мега ки бисёртар машқ кунам, омада баъд гӯшои қурбона тотим. Шӯхӣ карда истода. Я кам намеханда, дига. Багажи мошинтон на ки ҳарчи ҷои бароҳат будаё, ака? Багажи калонтарам аста. Не, дар кор нест, ака. Раҳмат. Сайҷон, биё ҳами бе багажу, бе мушту, бе сар. Ҳами ту сунид камтар тезен. Чӣ кор, чӣ кор? Фикрам ки ҳами пори овардагимон бисёр қоил кардаги ҳамин мардума. Сарошпази аз Турсия гирем биёрем ки дар инҷа кор кунанд. Бояд ҳатман хӯрокҳои бамазза омода созанд барои мизоҷон, барои ки медоранд инҷа. Раҳмат ака. Анами кор асоси кори мо. Қурбон. Лабай берин ту хай кора дидан гир. Майлаш. Ма кабинета бошам. Майлаш ака. Чой ирӯз аз ҳисоби ма Берӯз Иноятович. Раҳмат. Майлаш ака. И 50 сомон ай. Чои мо 8 сомону 80 дирам ай. Ҳеҷ гап надорам мо. Ай не, пешхизмат. Кор нест. Бю бю бю. Бақияи акама бите, исроф ҳаром ай. Майлаш. Бақията бигир. Берӯз Иноятович. Нет. Они точно такие, как готовила для меня мама. Моя мама. Еда, приготовленная руками матери, везде одинаковая. Можно еще одну? Конечно, это все вам. Қурбонҷон, писара, барвақт омодака? Бериз ниятиш барвақт ҷавоб. Қурбонҷон, лабай. Ту китоба бисёр мехонӣ. Нағз, ин корат хуб аст, аммо амал кардан дар кор. Амал. Медонӣ, мо имрӯз куҷо будем? Не, дадаҷон. Имрӯз мо бо Шоҳрухҷон як вохӯрӣ ташкил кардем. Ман имрӯз корхонаи вай рафтам. Шоҳрух як, чӣ гум, ҳама компютеро мондагӣ, ҳама қоидаи қонун бо тараф ҳарфо кардӣ. Шоҳрух фалон, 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 ҳама чӣ қоидаи қонунаш кардӣ. Дада, ҳами оҳиста оҳиста ҳами бачи шумо миллионер мешавад. Чӣ хел миллионер мешавад? Ин аллакай миллионер. Қарза ҳамаш тамом, ин қадар пул, ин қадар корхона, ҳама чиз шӯро, чанд, чӣ қадар дар зери дасташ, чӣ қадар коргаро, ҳама омода рафтаиста. Дада, фарқияти ману акам медонед дар чи аст? Ман барои худам кор мекунам, акам барои дигар одам кор мекунад. Пистаи бемағз агар лаб бокунад, расо шавад. Дада, одами беамал занбури беасал. Дадаҷон, амал, амал. Кинои Виризан рафт, се ҷои шумо мебинед, дада. Рафтем, рафтем, рафтем. Саҳнаи суд омадаяку. Детства. Очень вкусно. Я всю ночь рассказывала На, маме Вайтрон вашу Романа. Историю. Она уснула со слезами на глазах. А я ждала утра. Все думала. Как, почему вы здесь оказались? Почему эта история не закончилась на станции? Чӣ гап шид, ака? Эта история не могла там закончиться, потому что до того момента Шоҳрухна жалко. Это была история любви Вира. Ака, сахт эҳсосота дода нашав. И кино, ака, ором бош. Началась. Шоҳрух созай, кӯдак дора, зан дора. Киноам боша, ҳаётия. О чувствах Зары. Ани ки дар ҳақиқат ҳаётия. Его история остается незаконченными. Джахангир Хаят Кхан. Охи, ҳами хадараи калон камай, ки ме ҳамиҷа да ҳами хел мошина ман мекунӣ. Бе, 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 шогирд, шогирд. Либек бест. Номи худ чӣ буд? Қурбон Ҷанҷолиён. Қурбон Ҷанҷолиён. Дав қишлоқ, дав деҳа чӣ кор мекардӣ? Кадом қишлоқ? Хонаи нушла, хонаи нушофариншон. Аҳа, қати шору хостгорӣ рафта будем. Хостгорӣ рафтӣ? Ма як чиз мегӯм, фаромӯш накар, дар калат ҷо кун. Як бор дигар дар ҳамун территория, дар ҳамун қишлоқ, дар ҳамун деҳа мебинам та, ҳамин мошин та дидӣ, на, мошин та мегирам, дар рӯзи кушам. Бо бурдота дона дона мечинем. Мардак ай пушти духтар зурӣ намекунад. Ӯ бузургҳо гуфтиянд, ки ишқ он набувад, ки ҳамчун булбул нолӣ, ҳар гоҳ ки бимирию нанолӣ, ишқ аст. Бисёри ҷа сафсаф накун, шафтолу накун. Хулосаи гап, ма гапи гуфтагӣ ма гуфтум та. Фаҳмо? Набинум та дар ҳамун тарафҳо ва набинум та умуман. Як бор дигар бинум та, гуфтагӣ ма гуфтум та. Фаҳмидӣ? Майли, акаҳо, фаҳмидем. Дигар набинум та дар ҳамун тараф. Фаҳмо? Худо, дар ми вақт ранги ҳами отаи нушофарин охрана дошта бошӣ, мехӯри, мегардӣ. То ҳам одаморо бинавӣ. Алло, салом, ака. Чӣ хел шумо, коро хуб? О, акаҷон, ҳама ҷо шакидам, тоза кардам, навбат ман ба сари баланд гузарондам. Пола як намуд шакидам, ки ака, рӯта мебинӣ, прическаота соз мекунӣ. О, дадам шитиянд, телевизор тамошо доранд. Ин баҳор дадам да исол дига хел таъсир кард, ака. Намедонам, кинои индийский тамошо дорам бо. Ака, барои вай занг задам. Мошин бекор, бегоҳ ягон соата дар кор мешавада. Тамом ҷои корда боши, ака, бегоҳтарак мерам мегирам. Хоб. Майли, ака, хоб, хайр. Дастака мебинем имрӯз. Вау! Чӣ зебо шудӣ, принсесса. Марҳамат. Нӯш. Салом алейкум. Созем, хубе, тинҷи? Хуб, бишин, гузар, бишин. Чӯ када, куҷо гаштӣ? Ҳеҷ, гаштем майда майда. Хуш омадӣ, Нӯш, ба ресторан. Ҳаминҷаро бисёре рафиқо маслиҳат кардам, чизои бамаза, свежий мепухтай. Ба ҳамин хотир ягон чиз заказ мекунем. Официант! Салом алейкум. Марҳамат, апаҷон. Марҳамат. Менюра мо меню дар кор неста. Ма да якта мастоваи сер гӯшти як ба як, чорта қаламфур, дута кулча, акаҷон, биёр. Шумо заказ кунед чиз. Акаҷон, лекин инҷа тарафхонаи туркӣ, мастова нест мо, акаҷон. Мастова надорем? Дигар медоред, бале. Аҷаб, ранги мастовар авқоти бамаза дорам. Дута чичвишни суп биёр. Худат хай, вкуси хитай чӣ хеле ки мақулам, хел заказ кун. Барои як чойи сиёҳи талх биёрем. Хорошо, шумо ба, апаҷон? Ягон бегаз. Хорошо. Нӯшофарин, ба наздикӣ дидум, хонатон хостгор омад як ботаник. Ман чӣ ками дорум ав? Мошин ҳаст, пул ҳаст. Хоҳӣ, аз центр, аз марказ хонат мехарам. Раҷабов, да чӣ бугӯ? Гӯш дорам. Гап да мошин, хона, пул нест. Инсони хубай. Раҳмат. Иштиётон. Як дақиқа, официант. И хеле овқат, не гӯшт дорад, не чи? Шӯрбои туркӣ, акаҷон, чечевичный суп. Калон кам, калонта файрод кун. Скрипка? Ҳамаш барои ту, ҷони ман. Ҷони ман? Шумо ба ҳама хел мегӯед? Танҳо ба ту. Марҳамат. Лаҳза. Биё. Раҳмат. Хоб. Барои чӣ ҳеҷ кас нест? Барое ки халал нарасонад ба мо. Ман инҷоро ба иҷора гирифтам. Барои ту. Барои ман? Барои шоми зебо. Пешхизматам ман худам. Чӣ хел мусиқии нағз. Шояд мерақсем? Ман наметавонам. Ман ба ту ёд медиҳам. Арават. Бас. Бас бошад, бас. Ташаккури зиёд барои вальс.